чихе да Инстаграм топ да буғалтем, рекомендация да буғалтем ки ахват бисёр шавад, подписчика зиёд омадан гирам ва чанд намуд схемаҳои топ. Ин схемаҳоро мардум хичона да рӯй кардагиам. Вақте ман да Инстаграм сторис кардам, гуфтам ки касе харида боша ҳамун схемаҳоро рӯй куна. Ҳамин мардум ҳамун чизоро рӯй кардан. Имина ман ҳамун чизоро мефаҳмонам шуда. Бо мефаҳмонам ки чӣ хел видеоҳои ман, имина ман топ да мераванд. Тайёрӣ сар мекунем. Аввал мехоҳам ки ту да Инстаграми мо подписатсия шавӣ, да Ютуб мона подписатсия шавӣ, да Телеграм мона подписатсия шавӣ, барои ки ягон ҷояш маҳкам шид, мо метавонем ки алоқада да дигар ҷо бубироем. Ҳатман ҳамаи хештегое ки да ҳамун схема ту мезанӣ, ҳамаша отдельный Телеграм канал кардагием ки описанияи ҳамин видеода ҳастаи ҳамун ссилкаш. Ту ссилкада медрӯй, метавонӣ ки айрӯи ҳамин видео кунӣ. Аввал ҳамин видеоро то охирша нигоҳ кун. Ман дар ин ҷаи хеле хада худо мефаҳмонам ҳамаша. Ту айрӯи ҳамин мекунӣ. Бо главни ҷае ки ту чанд намуд бисанҷи ҳамун чизоро. Ман ҳозир ҳамин тонистагӣ ман чанд намудша нишон метиҳам. Баъд главни ту бояд ҳамун чизоро бисанҷӣ. Просто так намешавад. Просто публикатсия кардӣ не. Як хел вақто як ҳафта мегзара, як хел вақто як моҳ мегзара. Ту месанҷӣ ҳар хел чизоро ёд мегирӣ. ҳамун схемаҳое ҳастае ки ҳамун мардум харидагиянд. Мардум ҳамин чиза мехаранд. Ту ҳам метавонӣ ки ҳамин чиза дига гирифта фурӯхтан гирӣ, ҳамон каса фреб карда. Не ки ман медонам ки ту ин корро намекунӣ. Барои чӣ? Барои ки ман ин чиза ҳамада нишон додам ки ҳеч кас фреб нахӯра. Ҳатман ман ҳамин видеои да ки ҳозир ту да нишон метиҳам да ин тараф пайдо мешава, ранги анами нишондодагӣ ма бикун. Полни чӣ хеле ки ҳаминҷа рафтесай, полни анаму хеле бикун. Баъд чанд намуд ҳозир чизое ҳастае ки ман инҷа да нависагиам айрӯи ё ҳозир бо мефаҳмонам тона, ё бо як намуди дигаи схемаи топай. Бо главни ҳамин Телеграм канал моне ки рӯй кардагиам схемаҳо ҳамаш ҳамунҷа дай, айрӯи ҳамун бикун. Уҷа схема чанд намудай тамошо кун. Якум вақти да комментариёт менависӣ, бо удалид мекунӣ комментария, бо дилак мемонӣ, бо удалид мекунӣ, бо дилак мемонӣ, бо удалид. Ин як намуд чай. Як намуди дигаш просто да описанияи профилат менависӣ, да описания ягон публикатсия мекунӣ, да описанияш менависӣ аввал чиза, копирайт стайл мекунӣ. Бо як намуди дигаш и да директи мардум рӯй мекунӣ. Рости гап ман ягон намуди ҳамун одаморо санҷидагӣ нестам. Барои чӣ? Барои ки ман да ҳамун чиз дар кор нестае. Ба схемаи ман худам дигар хелае ки оли давоми видеода мефаҳмонам. Главне ки ту чӣ хеле ки ҳамунҷа нишон додаги ҳамун видеода ҳамун хеле бикун. Ин видео худам кардагимша ҳамун чизе ки ӯ мардум рӯй кардан мада. Ҳамун видеое ки ӯ ё вақте мехаранд ва ё рӯйшон мекунанд. Ман ҳамун чиза шумода нишон додам бепулак. Главне ки брат по-братски комментарий да навис фикртаю лайкам биҷоқ. Ҳатман ҳозир якум намуди ҳамун схемаҳое ҳастае ки мардум харидагиянд ин чиза. Ҳамун чиза ҳамин видеоро ту то охирша тамошо кун, ҳамун хеле бикун. Бо як намуди дигаша ҳозир мефаҳмонам. Инстаграм медрӯем, ягон публикатсияро ёфта, публикатсия мекунем. Бинем ки рилс намеша, публикатсия меша. Ак рилс ҳам мумкин шаваю, ман намедонам. Ман гуфтам ки ман санҷидагӣ нестам худам. Ягон видеоро меёбем инҷа. Амира мебинем, ҳозир месанҷем ки кани чӣ хеле меояд, чӣ хеле намеояд. Ҷои даркориша, нодаркориша обрезка мекунем, облошка мегирем. ҷои даркориша мекунем, сохранить мекунем. Дар инҷа менависем ки выход в топ мекунем. Добавиш якта дил мемонем. Выход в топ, добавить место менависем, добавить место, пара в топ мекунем, публикация мекунем ша. Ждад мекунем ки публикация шава. Ина и публикация шид. Лайк мемонем, сохранить мекунем, комментарийш да медрӯем, Телеграм медрӯем. Ин канали Телеграми боло мерем, ҳам қадар намуд схема ма шумо да нишон додагиам. Так инҷа меоем, хе медрӯем, меҷиқем. Ана хе мекунем, хе копировать мекунем, медрӯем, да инҷа меҷиқем, ответить мекунем. Хоп, публикация шид. Меҷиқем, комментарий алиш удалид мекунем, бо саркаятҳои дига мекунем.
дилак. Диюмш намедроем, михе мекнем. Ишам михе копировать мекнем. Копировать. Ответить мекнем, михе мекнем. میایم اینجا удалить میکنیم باید دیلک روی میکنیم ایشم آخرون شای پوبلیکاتیاش میکنیم так بعد تمام با فکری ما که گفتگی و یو همین قد چیزه یوزی لایکایی که در تگ این ما میشه یو ای شناسوی خدمان ای اوژه همی اکتیوی همی ایده иш диюм намудае ки айрӯи дафтар мехонам ай ютуб ёфтам ҳами хеле гапҳои ҳамо одамо ба гуфти ваё барои да тоб ягон хештег ғалтидан шумо бояд аввал ҳамун хештега бидроем ва бинем ки ҳозир да ҳамун хештег чияй топ да мисол ти ягон видеое ки ҳастай ҳамун хештег да бидро бин ҳозир да топ чияй обична да топ суратҳое ҳастанд ки хеле да главниш ҷои главни ҷои зуршаё мисол нами суратҳо заем ҷода мебирояд ҷои зуршаи ба ягон текст наистаге ҳамуё ё ки стрелка дора кругляк сирха кадаге ҳамун чизо там метавонӣ ки ранги ҳаваё кунӣ ҳаваё топ да значит ай там метавонад топ рава бин брат ман 100% гарантия наметавонам ки ини имината топ мерава барое ки ягон касе ҳамуё гарантия дода наметавонад ҳамин чиза ҳамаш дурӯғай ба фикри ман и давоми диюмае вақте ки ту ягон хештега падбор мекунӣ ҳам қарадон ки то 30 хештег мешавад да комментарӣ монда то 30 дона хештег 15 хештегое ки зури зура ҳозир мисол душанбе як гала хештега камё 15 та дигеша хештегое ки камтара душанбе шаҳр мисол душанбе ягон чиз дига худа дира фикр мекунӣ миёвӣ мисол чӣ хел мефаҳмӣ ки ҳамон хештег да бисёре дуруниш бидро агар чандсад ҳазор публикатсия бошад дадуруш значит ини ту боварӣ камтаре ки топ да мерава фаҳмо шуда мечиз обязательно ҳамин чизоам ба калат бигӣ да ёдат бигӣ ба чӣ хел фаҳмем ки суратмон ё видеомон топ дай обична ҷурот ё ки ягон одами дига да директед менависа ранге ки мада менависам меган ака видео топ дай инам хеле меша обична ҳами хелияй ту ҳатман чӣ хеле ки да телеграм каналмон нишон додаге ҳама хештего ман унҷа отдельни хушрӯ ҷидо кадагим ранги ана авайк ранге ки ҳам видео да нишон додам ана ҳаму хеле ки ана ки мегзарем да уе ки ма худам чӣ хел видеоҳои ма топ да мераванд рекомендатсия да мераванд ҳамин ҷо ҳоз скриншотҳо биромад ки видеоҳо ё суратҳои ман вақти топ да рафтанд чанд қадар ахват ва чанд қадар подписчикам хеле чизо овард ҳатман ҳамин скриншотҳоро хушрӯ тамошо кун ана ки чӣ хел видеоҳои ма ё як хел суратҳои ма топ да мераванд чӣ хел мисол ма барои чӣ гуфтаест ҳамин чиза ина инҷа скриншотҳо пайдо шид ки видеоҳои рилси ма чӣ хел ахватчон бисёрае ина и қадар рӯй кадан и қадар лайк монан комментари да ҷуроошон рӯй кадан сахранит кадан вақти топ рафт баъд мардум да директам менависанд ки брат ина омад да топай чӣ хел ҳами хелӣ кунем и финте ки ман мекунам имина дигарода ман намедонам ё чӣ хеле мекунанд чӣ хеле мерава лекин финти ма чӣ хелае ма видеоира мекунам ки ҳамун мардум да ёрдам мерасонам ягон намуд дига чӣ бигӯм схемаи дига нестай ягон намуд схемаи дигаро ман истифода намекунам схемаи ма видеоҳом мардум да ёрдам мерасонам тамом ҳамин қад чизае ту контенти зур бикӣ контенте бикӣ ки одамо да ёрдамаш бираса одамо да фаҳмона ягон чиза одаморо ягон проблемашона ҳал куна
именно ана ҳамун вақт мардум тра дастгирӣ мекунанд. ман ҳазор раҳмат мегӯм ҳамаи нафарое ки лайк мемонанд, сахранид мекунанд, комментарий мекунанд ё ҷуръо шонда рӯй мекунанд ҳамин чизе ки вай бина ёд гира. барои чӣ? Благодаря ҳамун лайкҳову ҳамун видеоро просмотру ҳамун комментарий кардан шонда ман топ дар рафтан мегирам, одам бисёр подпис чикшидан мегирад, одамо подписатсия мешаванд, одамо актив мешавад, сторис ҳама ин чизо мешавад. ини хеле финтима. бародари азиз, бо як намуди дигааш ман чӣ хел истифода мекунам бо як намуди дигаша. Якм вақте ки ман публикатсия мекунам, тезда одам вақти менависам, бо як хел публикатсияҳои дига дорам ки агар инстаграма ҳатман бидро бин ки ин хеле карусела ису мекунӣ, ман ҳамуёра як хел вақт сумқати продвигат мекунам. Ту агар инот бизнес аккаунт боша, также продвигат публикатсию ҳастай, анамо хеле қатъи ман продвигат мекунам, ӯ одамои живоида рекламаи мара нишон медиҳад. Ба ай благодаря ҳамудам ай дига тараф одам меояд. Якумаш ай рекомендатсия меояд одамо, дуюмаш через вай реклама меояд одамо. Ман ҳатман видеои ояндада дар бораи чӣ хел реклама сартем ба телефон, да инстаграм, дар бораи ҳамин чиз видео мекунам, не ки ояндада оли намедон ранги ҳамин схемаи топ мекашемша. Брати азиз, бародар ё ки духтарак, ҳатман лайк табмон дар ҳамин видео ки ҳар чӣ қадар одам бисёртар бина. Ту метавонӣ ки ҳамун хэштегое ки ҳастай, ҳамун канале ки ҳастай, дар ҳама рӯй куниша, ҳама бигзор фаҳманд. як хеле оли дар комментарий неса ӯ вай схема пхема неса дурӯғай брат. ҳамаш ҳамоай. Бо даже чанд кас дига рӯй кард ки мара фиреб кардан, инами чиза додан кор накард. Мара ина акама инамира дорам кор мекунам. Инами хеле гуфта рӯй кардаган, як гала ҳамуҷа схемо, як гала поён ба поёнан ки ту метавонӣ бигирӣ ва ёро истифода кунӣ. Ҳозирашда фикри ма, фаҳмондани ма дар бораи схемаи топ ҳамиқа буд. ҳамиқа чиза ма дани момент дар бораи ҳамин чиз медонам ки шумода фаҳмондам. Ту усша худат фикр ки чӣ хел мекунӣ, чӣ хел намекунӣ, истифода мекунӣ топа, намекунӣ топа. ҳозирада темаи схемаи топ, схемаи рекомендатсия маҳкам шид. Ман дар бораш видеоро кардам. Насиби иншолло агар шумода маъқул боша дар бораи дигар темаҳо ҳатман комментарий ютубда бинависед. ҳатман мо мегӯм ки ютубам зур кунем. Агар зур шава дар ҳақиқат сум биёра ютуб, дигар одам ёд метиҳам ҳамин чиза. бародари азиз, ҳатман лайк тамон, комментарий таку, подписатсията шав. Иҷа мо описании ҳамин видеора бин, телеграм канал мунае ки иҷа мо программаҳо мепартоем, инстаграм мае ки видеоҳо меброяна, апрос меояд, вконтакте мондем, бо чие иҷа бо худат мебинӣ давонша. паноҳат ба худо боша. барои рекордда ҳатман будро VPN скачат кай телеграм каналомон. майли хай.